ҳукумати тоҷикистон стратегияи нави худро оиди рушди миллии бо ҳашамати то соли 2у0з30 ба маблағи 81 миллиард доллари иёлои мутадаи амрио эълон кард дар ин хусус вазири рушди иқтисод ва тиҷорати тоҷикистон неъматулло ҳикматуллозода санаи ноябри соли ҷорӣ дар маҷлиси намояндагон баён кард чи хеле ки вазир қайд кард амалӣ гардидани чунин стратегия барои кишвар имкон медиҳад то муаммоҳои муҳим аз ҷумла расидан ба истиқлолияти энержӣ раҳоӣ ёфтан аз бунбасти нақлиётӣ ва таъмини амнияти озуқаворӣ ҳал гардад ба гуфтаи ҳикматуллозода аллакай соли 2025 аз се нақша дутояш ҳал шуда дар соли 2030 ҳамаи нақшаҳои рушди тоҷикистон амалӣ мегарданд инчунин вазир гуфт ки дар натиҷаи амалӣ гардидани ҳар се нақшаҳо кишвар ноил мегардад ба ҳаҷми истеҳсоли қувваи барқ аз 7 мллиард киловат соати ҳозира то ба чп миллиард киловат соат сатҳи камбизоатӣ дар кишвар ду баробар коҳиш хоҳад ёфт дар охири соли гузашта ин нишондод с0фз буд сатҳи зиндагии миёна аз бсду фоизи ҷорӣ то ба пао фоиз меафзояд ба суоли оиди манбаъҳои маблағгузорӣ чунин стратегия ӯ ҷавоб дод ки лоиҳаҳои мазкурро аз ҳисоби буҷаи давлат бахши хусусӣ инчунин тавассути қарзу грантҳо амалӣ гардонидан мумкин аст ҷолиби диққат аст ки стратегияи нави рушди милли бо ҳашаматии тоҷикистон аз пештара ҳам афсонавӣ мебошад чунки буҷаи солонаи кишвар тақрибан ду да па се миллиард доллари иёлоти мутаидаи арикоро ташкил медиҳад ё ин ки ду фоиз аз маблағи лозим буда барои амалӣ намудани бо ном стратегияи нави миллӣ мебошад масалан дар соли дуҳзупндаҳ тоҷикистон аз чилду давлат ба маблағи чилпан мллин доллари иёло мутаҳдаи арико кӯмаки башардӯстона ба даст овард дар соли дуазу пндаҳ ҳукуматдорон аз бонки рушди осиё ба маблағи 6 мллин доллари ило мутаҳдаиамико барои иҷрои буҷаи солона пурсида буданд аз ин маблағ панҷоу чор миллионаш дар шакли грант ва боқимондааш дар шакли қарз мебошад инчунин аз иттиҳоди аврупо низ ба маблағи 6 миллион евро қарз талаб карданд ин ҳама ба мо нишон медиҳад ки амалӣ гардонидани стратегияи нави миллӣ ғайриимкон буда аз тарафи режим барои хотирҷамъ кардани халқ барои ҳокимиятро аз даст надодан бофта шудааст яъне вазъи бӯҳрони иқтисодии кишвар мумкин аст ба тазоҳуроти оммавии халқ мубаддал гардад аз ин режими раҳмон дар таҳлука мебошад